салом тамошобинон ва подписчикои канали мо. имрӯза мавзӯи мо бозам дар бораи батли ралики MEB, аниқтараш дар бораи видеое ки Снат Шарипов кард ва мнение хича дар бораи решенияи судяҳо гуфта гузашт. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришумӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безуриётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дар гапҳои Снат Шарипов Ралик ва стаф яъне Алишер ҷавоб доданд. Барадатиҷирам дар бораи ҳамин батл фикроша баён кард. Ҳеҷ чиз Элнам бартараф намонд ва хела гапҳои сахт гуфт. суханҳои Шахир дар барномаи Мизи Реп, Оиди Лонли ва бачаҳакҳои Хезе. Биёин ҳамаша як лав хубтар гуфта гузарем. ҳама медонад ки батли Ралики MEB-ра Снат Шарипов ташкил кард. барои батла доварӣ кардан дар пресс-конференсия ҳама каса дар ҳайси довар ва ё Лиро, Абада ва Мистер Слима интихоб карда буданд. Якчанд рӯз пеш решенияи доваро дар канали Снат Шарипов биромад ки дар уҷа ҳар се доваро овозшона дар Ралик дода буданд. Снат Шарипов хусусан дар атрофи ҳамин мавзӯъ гап мезанад. Снат Шарипов норозӣ буданша оиди решенияи доваро баён мекунад ва ба мағлуб шидани MEB розӣ нест. бояд дар батл сеюм довар Мугамбо мешид, гуфт Снат Шарипов. Алишер яъне стаф дар канали Тоқи ТВ ба Снат Шарипов ҷавоб дод ва суханош хела хуб буд. дар видео Алишер на танҳо фикри худша, балки мо фикр мекунем айтани тамоми мухлисои реп гап зад. Снат Шарипов ҳамчун организатори ҳамин батл бояд дар решенияи доваро норозигиша баён намекард. ҳамчун организатор бояд ҳарди батлеро дар назари Снат Шарипов дар як зина бошанд. Мугамбо хела актёр, санъаткор ва ҳазлмекардагии хубай, не ки дар бораи реп ва батл Мугамбо ягон хел фикри худша гуфта наметавонад, барое ки дар бораи реп умуман ягон маълумот надорад. Абада, Слим ва Лиро нафарои ҳастанд ки опити дар реп буданшон мумкин ба синни соли мо бошад ва репа аймода хела хуб медонанд. агар видео алоҳида ҳам бироянд ва агар халқ ба лайк ғолиби батла интихоб кунад, фикр мекунем ҳамин ҳолат дам Ралик ғолиб мешавад ва MEB боз ҳам роҳ афтода мешавад. ҳамаи ин суханҳоро дар барномааш гуфт Алишер дар канали Тоқи ТВ. дар пресс-конференсияи пешаи батл шуда Снат Шарипов бо ҳамроҳии MEB довароро интихоб карда буданд. Ралик дар гирди ана ҳамин чиз гап мезанад дар навори навбатии худ. Ралик мегӯяд вақти гузаштани ҳамин пресс-конференсия ман ҳамаи гапҳои шумо дар розӣ шуда будам. Мугамбо причём тут иҷа репа иҷа расход карди чӣ ту Мугамборо судя мемонӣ. Лиро, Слим, Абада ин се шахсие ки хитон вибр кардин судёро. ХДТ MEB шумо вибр кардин. Ралик да муҳим буда ки се легендаи репи тоҷик овозша дар Ралик дод. Не ки дар ин суханҳо дида мешавад ки Ралик да фарқ дорад батла ки брид. ба ин гапош Ралик гуфтания ки се довари интихоб кардаи шумо мара ғолиб интихоб карданд. барои ҳамин дига ҳар хел навор гирифтан ҳар гап гуфтан шарт нест. ёдовар мекунем ки Райдер дар видеои канали худаш дар бораи Ралик гапҳои хуб гуфта буд. агар ба гапҳои кӯчагӣ гирем, Ралик мужикай ва ҳардушон қатъи якдигар дӯстанд. ин ду нафар якдигар қатъи трек кардиянд ки ба наздикӣ дар канали Райдер меброяд ва пешкаши мухлисо мешавад. қатъи Райдер фит кардин меброяд розои наздик. барадатиҷира ҳама бе гуфтаи мо медонад. дар барномаи таги тоқии канали Тоқи ТВ Музаффар яъне барадатиҷӣ иштирок кард ва дар рафти ана ҳамин барнома дар бораи ҳамин батл барадатиҷӣ гуфт ки Ралика ғолиби ҳамин батл медонад. нигоҳ мекунем Ралик Рейкл Райдер. хотиррасонтон мекунем ки Снат Шарипов ғайр ай батли Ралики MEB батли Шон МС ва Райдера ташкил карда буд. не ки ин батл пешкаши тамошобино нашид. сабаби набромадани навори ин батл да ӯ буд ки Снат Шарипов гапош қатъи Райдерам ва ҳам қатъи Шонам гирехта буд ва Снат Шарипов ин батла сӯзонда буд. элен дар бораи навори охирони Снат Шарипов мегӯяд агар ин навор барои давоми хайпа қапидан бошад, Снат Шарипов хела хато мекунад. значит тира Райдершон хела хуб кардиянд. вақте шахса ҳамчун довар интихоб кардӣ, дига ҳаққи фикри ӯра хатоб ровардана надорӣ. мо аллакай шумо да гуфта будем ки Лен дар бораи айреп рафтани Шон МС гуфта буд ки рафтани Шон барои репи тоҷик патерияи калон мешавад. хусусан ҳамин суханҳоро дар бораи рафтани Шон МС Элнам гуфт. санаи 17 январ рептиҷӣ барномаи Мизи Реп гузаронд ки дар уҷа Шахерда номинатсияи мозги сол доданд барои ташкил кардани як проекти калон. ин чиз аллакай ай ҳичка баҷо нест ки Лонли дар бораи Шахер видео карда дар навор хатогиҳои Шахера гуфта, Шахера ай Хезе сир карда буд. Шахерам дар ҷавоб бачаҳакҳои Хезе да атве дода буд. баъдан Шахер клип карда дар клипаш бисёр намёкҳо ба бачаҳакҳои Хезе 2020 дода буд. аллакай барои ягон кас секрет нест. мо ин чиза шумо да нагем ҳам мешавад. бармегардем ба мавзӯи Мизи Реп. Шахер дар бораи ҳамун видеои карда элон
Only да ҳаму барнома микрофона гирифта ай бачако талаб мекуна ки ҳамодан броя инҷа пеши ҳамаин бачакода доказат нагончиза курслик медонist. мо намедонем барои чӣ бачакои хезе бромада ба шахер ҷавоб надоданд. Оиди ҳамин мавзӯъ фикри хитона дар комментария нависен. Тамошобинони гиромӣ ё бидан якчанд хабарҳои нави мо. Хайр то барномаҳои оянда ба канали мо обуна шавед, зангула ва лайкам фаромӯш накунед.